ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои навнав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамаз сурат маълумот шуд дар ватсапи экранбодаи 2020 рӯӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. ҳастаем Hyundai Solaris ҳаста, ки сайстаи изолсиёни азиз срочно ассиратураи Россия ҳаста. дӯстони азиз, Hyundai Avanta ҳаста. дӯстони азиз, ҳастай Mercedes-ҳои сечка биёмонӣ бо нархҳои арзон ва прайсҳои қимат ҳастай. трактораи фурӯшӣ ҳаста, ки солои нав ҳастай. Daewoo Tico ҳаста, ки бо нархи арзон. ВАЗ 210 ҳастай ва Opel хечбе бо нархи арзон ҳастай. ва Toyota Camry 10 ҳастай бо нархи арзон. Opel Sedan ҳастай бо нархи арзон. Lada Priora ҳастай бо нархи арзон ҳастай. ва грузовой Gazelle ҳастай бо нархи арзон. ва ҳастай Kia K5 ҳастай ва дигар навъ маркаи мошини ассиратураи Россия ва Австралиё, ки нархҳои арзон кардем. ва курси имрӯза бошад 100 сомону 50 дирам бошад. навора сар мекунем, маҳрамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае, ки срочнаи Hyundai Solaris. соли боришаш 2016 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.4 литраи коробка механикаи ҳолати мошин баъдрон беҳтарин мошин, идеални сайтсели мошин, ки ҳозираша дасти як одамда гаштесае. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар Россия, Калужский област, город Обнинск. дӯстони азиз, яъне ки город Обнинскда қарор доштае. нархи мошин 670 000 рубл бо муомилаи хуб дорад. хадавои нав, мотор зур, коробка соз, 4 баллони зимнӣ мекард, пачка нав задагӣ, кожни салон. дӯстони азиз, мошин документ пакумент, кондитсионер, электропакет, кузовной ягон кор, ягон расход надорад. қадоме ки мегирам мегӯяд бо 1 сола мегӯяд генерални давенес мегӯяд падарка аз номи мақсади канали мо мегӯяд мақсад чӣ мекунем, яъне ки қадоме ки мисол документоша намефаҳмад, карданаша одам надорад, 1 сола мегӯяд мақсад ки генерални давенес мегӯяд метиҳем ба усша худаш баъд кунад. дӯстони азиз, нархи мошина чӣ хеле гуфтем? 670 000 рубл мегӯянд, боз муомилаи хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои Россия, рақамҳои промои кор мекунад, дар рақамҳошон ватсапам дорад. дӯстони азиз, ҳам рақам кор мекунад, ҳам ватсапаш. мошин дар Калужский област сонад, город Обнинскда. хоб марамат шахсоне ки мехарем, занг зарем, мошинчаи хуб ҳастай. Hyundai Solaris 2016 сол сонад, бензини холи 1.4 механика, ҳолат беҳтарина мошин мегӯяд, сайстани зури бада ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад, ҳама ҷош 100% марамат, занг занем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, ки срочнаи Kia K5 ҳастае, ки ҳолати беҳтарин Kia K5. соли боришаш 2014 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензини холияи мотор дуи турбо. дӯстони азиз, коробкаш автомат, ҳолати мошини баъдрон беҳтарини бада мошин мегӯяд, сайстани зури бада мегӯяд, мошина як даст гаштага. дӯстони мошин беҳад тоза. 9 моҳи дигар танировка дорад, 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастае. 4 баллон мегӯяд 80%, хадавои нав. хоб алиш намаша. дӯстони азиз, тоқасуми холия ҳастае. мошин як даста ҳастае, задни камера. дӯстони азиз, мақсад ки передни камера, хулоса ҳама чиз дорад, ҳама наворотош мегӯяд кор мекунад, яъне ки наворотош беҳад бисёра. кожни салон, мошин хай бе ягон таъриф тозае. нархи мошина мегӯяд 118 000 мегӯем, бо муомилаи хуб камтар мекунем. мегӯяд мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. харидори конкрет набошад, камтар арзон мешавад. мошин дӯстони азиз 2014 сола ё соли 2010-11 2014 солае. ҳамаи наворотош мегӯяд кор мекунад. мошин тоза, танировка, ҳуҷҷат ҳамаш қариб ки 1 солаи дигар ҳастанд. хоб мошин дар шаҳри Ҳисорда 118 бо камтар муомила мешавад. ҳар рақамҳошон кор мекунад, рақамҳои 53 да ватсап доранд. оиди мошин шумо ягон маълумот мехоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад барои фаҳмидани худатон, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода мекунам ва камтар муомила мекунам. қадоме ки ҳамхари мошинои фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан, маърамат дар рақамҳои болобуда 2020 рӯё кунед. ватсап, имо, телеграм дорад. чизе ки мошина хона рӯё кунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. грузовой Gazelle Business, ҳолати беҳтарин. соли боришаш 2012 сол ҳастае, ки сӯзишвориш дизелаи мотори 2.8 карда. дӯстони азиз, 6 та баллон мегӯяд, пачка. дӯстони азиз, дарозиш мегӯяд 5, ба баландиш 2.10. дӯстони азиз, хоб дарозиш мегӯяд 5, баландиш мегӯяд 2.10, бараш мегӯяд, барашам 2.10. дӯстони азиз, мошин ҳамаи намуди конфуктош кор мекунад. дӯстони азиз, мақсад ки
усилени институциони аз ҳамаш мегӯяд 100% астае, балон нав астае. хоб газел мегӯяд бизнес, мотор мегӯяд коммерсияни азиз, дизели 2.8, балон мегӯяд 6 нав. кузови мошин мегӯяд тоза, ягон ҷош сарапи надорад. дӯстони мошин яъне ки хичон овардаги ҳастанд, мошин якдастае, бен нима тоза, мошина якдастаи кардаги, хеле кори вазмӣ кардаги нестае. дӯстони азиз 2012 сол. нархи мошина мегӯяд 135 та мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд кор мекунем мегӯям соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. Да мошин дар дурунӣ шаҳр гаштаги астае. 135 та мошина ҳамаи наворотош кор мекунад. кузов мегӯяд тозаи бад. дӯстони азиз якумаш рақамҳои соҳибашон мегафон дастӣ 1169, мегафон 24 соат кор мекунад ва рақамҳои дигимшон рақамҳои расмӣ, ахираш 26 ин аста WhatsApp дорад. аз ҳама кадоме ки мисол ай Тоҷикистон мехарад, ай Тоҷикистон рафта мошина бинанд, дар рақамҳои 1169 занг занем, мошина ба шумо нишон медиҳанд. баъд қайтон муомила мекунед. газел бизнес 2012 сол, ҳамаи нави комфорт, 2.8 дизел, балон малон ҳамаш нав бе ягон таъриф. дӯстони азиз хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди мошин шумо агар хоҳем фаҳмида, дар рақамҳои поёнбуда занг занем, маълумотша гирем. шахсоне ки навора тамошо доранд, агар дар ҳамин навор мошини маъқулӣ ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. лайка занед, дар иқтидори навор то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Mercedes Benz C-Class H-K. соли 26-2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 8 литраи, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. H-K бирем 2000 сол гуфтаги ҳастае соҳибшон. 4 дискакои фасони хеле светои серебристи, 2 та электропакет. хоб хай нашод ҳуҷҷаташ ягон чӣ гуфтагӣ нест, номерош транзит. нархи мошина мегӯяд 59 та мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар Душанбе, 59 та камтар муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели субина, фақат илтимос харидорои конкретна беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. дӯстони азиз ба фикрим мошин утилизатсия ҳуҷҷат ба фикри ман надорад, бо хақтон аниқ кунед. 59 та бисёр не камтар ягон сол муомила мешавад. марамат шахсоне ки конкретна мехарем, дар рақамҳои поёнбуда занг занем. бозам мегӯяд ки одамое ки мошини фурӯшӣ доранд, хоҳем ки фурӯш дар мондан, яъне ки реклама кардан тесарак фурӯшен, агар шумо хоҳем дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp аста, чизе ки ҳастаи фурӯшӣ рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ Priora. соли 26-2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литраи, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд нахадо аста, гази евро4 мегӯяд дорад. хоб документҳои мошин мегӯяд дӯстони азиз буд шудагӣ ҳастае, ҳама ҷош мегӯяд 100% ҳастае. хай документи ӯ мақсад ки дигар чиошам мекунем. мошин мегӯяд ай учёт бурдагӣ ҳастае, снятая мақсад ҳуҷҷатша хитон мекунем, номерош транзит. хай мумкин ягон кори дигарам дошта бошад, бо хитон мепурсем. нархи мошина мегӯяд 22000 мегӯем, бо камтару арзон мегӯяд мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз хоб вариантҳои алиширам мегӯяд ҳастае. дӯстони азиз хай бо хитон пешкаш кунем. мошин дар пойтахт, дар рақамҳои тисели соҳиб шуд, дар рақамҳои 10-20 занг занед, тоқа мақсад ки одамои конкретна алиш вақти мехаридагӣ. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузови седан. соли 26-1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литраи, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, утул мегӯяд ҳастае. хоб нархи мошин мегӯяд 17000 сомон ҳастае. мошин хая краска мақсад ки техали касбически кор дорад. ҳуҷҷат утул мегӯяд ҳастае. хоб дӯстони азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки территорияи Калхозобод Балхида қарор дорад. нархи мошини 17000 сомон. акр чанд қа арзон мекунад, хитон мепурсед, фақат мегӯяд илтимос харидори конкретна беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. мошин хай ки 93 сола дӯстони азиз, мошин хай камтар кор дорад, мисол косметический кор. марамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ 2110. соли 26-2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлия, объем мотораш 1.5 литраи, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле шумо дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки ВАЗ 2110 партои накай, намо барои шумо якта састияни зурша ёфтаем, бо хитон аз пеш бинем. 8 моҳи дигар танировка дорад, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз дискакои 14 светои серебристи мошин созастаи балоншам ҳолати кори главни
танировкаи 50%, 8 моҳи дига танировка ва ҳуҷҷат дорад. Танировкаш 50% аст. нархи мошина мега 21000 мегем. бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. агар харидори конкрет набошад дӯстони азиз, бо ягон чи муомила мешавад. ин нарас ҳаст рақамо мегафони соҳибшон. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳанд. одамое ки дар ҳамин навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед, чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор бошад, дар комментира нависед. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. хоҳиш ки лайк азед навори моро дар рафиқотон подписаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон. Opel Astra F дар кузифи хетчбек. соли 46-1994 ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холияи моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳолаташ мега соз, мотор соз, дискаҳои простой. хай мошина хайдеси дар сурат ҳолаташ миёнае, на зури на безебаи, хай нақшда арзандае. дӯстони азиз, нархи мошина 20 мегад мегем соҳибшон бо арзон мегад мекунем. омода мегад мошина ай пеш бинед. нархи мошин 20000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуда. шахсоне ки мехаред, ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ оидаи мошин фаҳмидам, дар рақамҳои тисели занг занед, маълумот гиред. хоб мо барои шумо меҳнат мекунем дӯстони азиз. чӣ мошине ки шумо менависед мо пешкаштон мекунем. шумо ҳам я лайка дареғ надоред. лайка занед дӯстони азиз ва навори моро дар рафиқото дар ҳамин сайтҳое ки дорем силкаша подписашкунед. раҳмат ба дастгирии ҳаматон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии мо ҳастае дӯстон. Daewoo Tico дар кузифи мақсади хетчбекшай светои хеле сирха, яъне ки олучагӣ. соли 46-1997 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине, моториш 1 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега дар расходаш фақат як хадавоя мега, хай дигар ҷош мега сода садсона аст. мошин мега утилизатсия кардагия, як сола ҳуҷҷат дорад. балонашам ҳолати кора, хай ҷош хали краскош камка сарапида, не ки ҳозирашда ҳай када мешава гаштанда. нархи мошина мега 12000 мега соҳибаш бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 12000 сомон аст. боз муомила дорад. утилизатсия ва як сола ҳуҷҷат кардагия. ин ҳамин рақамҳои авилони соҳибшуна ахираш 4790. мошин дар шаҳри Ҳисор 12000 муомила дошта. марҳамат шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки срочнаи ай Россия мегад овардагем. трактори МТЗ 81 дӯстони азиз, яъне ки 81 д навистагӣ аст дӯстони азиз. МТЗ 81 д ай Россия мегад омадага мегад. ҳолаташ мегад беҳтарини баъд ҳама ҷош мегад кор мекунад. нархша мега 130000 мегем. бо муомилаи хуб мегад мекунем соҳибшон ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. ҳамин трактор дӯстон ай Россия овардагӣ, ҳолаташ беҳтарин 130000 сомон аст. боз мегад муомилаи хуб дорад. ҳама ҷош мегад кор мекунад. балонашам наварситона, салонашам ҳамон ҷошам тозакай. ҳай обшуд тракторое ки мисол одамои трактор ҳай мекунанд, хушонҷа фаҳмидан. ҳамин қадр маълумот дӯстон тонистем ба шумо расондем. ин рақамҳои мегафони соҳибшон. мошин трактор дар шаҳри Ҳисор 130000 аст. бо муомила дошта. то қад суми холия мега алиш намешавад, не ки муомилаи хуб мега дора. марама мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастае барадорон ки срочна. соли 2009 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина, объём мотораш 2.4 литра, коробкаш автоматае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин хайдесин дар бамперош мисол як чанд деталаш мақсади краска кор дорад. як чанд ҷош частични, яъне краска кор дорад. номерош транзит. мошин ҳуҷҷаташ буҷтага аст. нархи мошин 68000 сомон аст. боз муомила дорад. мошин обшум як хеле мақсади як чанд детал фақат краска кор дорад. Camry 2009 68000 сомон ки бо нархи Opel бо ягон сом муомила мешавад. рафта мотор коробкаша бинед дӯстони азиз, ба мақсад мошина ҳай кунем ахотон шед ягон сом арзон мешавад. одамое ки алиш меган, алиш намешавад. одамое ки бисёр арзон мекунанд, бисёр арзон намешавад, яъне ки муомила мешавад, не ки хеле бисёри бад не. мошин дар шаҳри Душанбе. ин рақамҳои тисели соҳибшон. фақат конкретна харидор илтимос мегад беҳуда нороҳат накунед. конкретна харидор. марҳамат дигар маълумотатон аз гирен. қадаме ки мисол мошини фурӯш дорад, хоҳе ки реклама кунад, дар рақамҳои болобуда 20 тароя кунем, мо реклама мекунем. қадаме ки мисол ки дар ҳамин навор мошини маҳқули наёфт, чӣ маркаи мошин ба ҳама одам дар кор аст, дар комментар нависад чӣ маркаи мошин дар кор аст, мо пешкаш мекунем.
دوستان عزیز لایک و رزنه تا آخر تماشا کردن رحمت کرد این بود نوار روزای ما تو ویدیو